Ота мошинам харидай, ҳеҷ ин мошинара ман нафаҳмидам, ки чӣ хели кирта медузӣ, чӣ хе гирён мекунӣ, чӣ хе мекушӣ, ҳеҷ нафаҳмидам. Амирама ман чӣ хе медузум? Пага хонаи шум мерам, ба биган як кирта будуз, я лав як курпачара будуз, натонум духта, айб мешава. Хай, кози отам бия, кой отам пурсим, ку хариданда харидай. Ака вақти хариданда ман набудам, ку мепурсим, хай, ку чӣ хе гирён мекунанд, чӣ хе мекушанд, баъд мефаҳмам. Не ки отам гуфтастае, ки шу мекунӣ, ина ман шура мекунам, чӣ кор мекунам ман шура? Ҳеҷ нафаҳмидам. Хай, майли, ак чизе ки дар насиби тақдир бошада, кай насиби тақдир гирехта намешавад. Бе, барои химая шеър бихонум. О бахт, бахти аввалай, бахти дуюм дарди сарай, бахти дуюм дарди сарай, дарди сарай, бахти дуюм дар бадарай. Офтоб задай дар таҳаки долонуме, э ба отаи меҳрубон ма хонабонуме, э ота мегае манижаҷон шуд метуме, бахти дуюм дарди сарай, дарди сарай. Обравонай мерава, дихта мемонай мерава, хона рӯ бидодаше, пага ба савдо мерава. Обравонай мерава, дихтар мемонай мерава, хона рӯи дадаше, пага ба савдо мерава. Худоҷон, бахтат бита, дихтарам. Омадӣ, отаҷон? Омадам, бачаҷон. Хеле наз. Мешарам. Ҳама тинҷ? Отаҷон, ҳичи ҳамира нафаҳмидима. Чира нафаҳмидӣ? На гирон када тонистам, гуфтам як кирта медузум, натонистам. Кирта медузӣ? Ёд мегирӣ, бачам, касб ҳунара ёд мегирӣ. Ана бо як чизеш ки хубуш, ки хиштоманат, бачам, хиштоманат дузанда будай, бо он нишонат мета. Бачам, чиша ёд нагирифтӣ? Мора гуфт, ки ба орзуву ҳавас тамоми чизи дунёро ман худам гирифтагимша, гуфт. Ба духтартона гуфт, гирифтагим, ам бачам нағз шидай, гуфт, ба духтартона гирифтагим. Неки гуфт, хитон бутон, гуфт, якта мошинаш бигирем, баста барон қимая мошинат гирифтам. Бачам, ёд мегири, зиқ наша. Отаҷон, хурсандия? Барои чӣ хурсандам? Акмара шумети, хурсандия, ота? Эй бачаме, бачам, ту намефаҳми, охи ту намефаҳми оли, охи зиндагиро, оли ту ширинии ҳаёта намефаҳмӣ. Духта бояд шавҳар куна. Шавҳар барои ту бо дар зиндагӣ мисол тамоми чизи дунёро муҳайё мекунад. Ту чизе бихоҳӣ, барои тура шавҳар муҳайё мекунад. Занак бемардак намешава, мардак безанак. Бачам, э оли мерай хонаи шавҳарат, аку шукни, бачам. Хай, бачам, афсӯс, очат набуд, ки буфаҳмонад. Охи очат мешид, ку тура мефаҳмон. Бачам, чӣ кор кунем? Хай, ҳамин хелай зиндагӣ. Ишоло ту шуку бираку ба дараҷаи оли, бачам, мефората, ки гирья нака, гирья нака, гирья нака, шу мефората. Бачам, зиндагӣ анами хел мегзарад, фаҳмидӣ? Хай, бачам, зиқ наша, зиқ наша. Оли очат мешид, бачам, ҳама чира тада мефаҳмон, ҳамаша мефаҳмон. Гирья нака, духтар ба нози дадаш, гирья нака, гирья нака. Худо бахтат бита. Ирӯзам Худованд ҳар каса муяссар намегардона. Бачам, имрӯз ба ина орзуот расидӣ, зиқ наша, бачам. Ту ки рафти хонаи шавҳарат, бо ма худам бо фикр мекунам он тарафша. Хай, гуфтам, домоҷон, биё дар хона, якта духтари якаву ягона дорам, там як бачаи якаву ягонаи. Хай, отаву очаш розӣ нашиш. Гуфт, ҳамун хонаву дар ҳамун духтари худат мешава, ҳамин бачаи ман мешава. Хай, отаҷон, ҳамаша фаҳмидиму, леки охир ма дар зиндагӣ тайёр нестам, отаҷон. Намедонам, ки пастиву баландӣ чӣ хелия, хонаи хисру хуштоман чӣ хелия. Ак хонаи химонда хурдам гаштам, тайёр нестам, отаҷон. Яки хона ва ё бирам, ки дигар хел боша рафтор ваи зиндагишон. Чӣ хел мекунем, отаҷон? Бачам, ту дар зиндагӣ, дар хона ки рафтӣ, хонаам шавҳарат рафтӣ, ту аввал иззати эҳтироми шавҳарта ба ҷо биёр, ай мардакта, фаҳмидӣ? А ана баъд хисру хуштоманта дӯст бидор. Оли бо ака меҳри модарирам ки надидӣ, оли ӯ меҳри модарира ма боварӣ дорам, ки ӯ якка писар ки ҳастай. Ӯ хуштомани ту туда нишон метам меҳри модара, тура дӯст медора. Агар ӯ тура дӯст намедошт, намегуфт ки ман тамоми чизи дунёро дорам, ҳеҷ чиз наёр, фақат як мошинак ба ҳам духтар табиги ёд бигира. Аки мошинаро ман барои гирифтам, камтар дер гирифтам, неки мефаҳмидам, агар барвақттар мегирифтам, ки ту ёд мегирифтӣ. Бо хуштоманат ваҳ мегуфт бан барои хеле духтар. Фаҳмо, фаҳмо, отаҷон, акамаша фаҳмонден маву. Неки отаҷон, як гапи дига, саволи дигатон метам. Баъд дар ами давоми зиндагӣ ман чӣ кор кунам, ки шавҳарам ай ман розӣ боша? Ту чӣ кор кунӣ, шавҳарат ай ту розӣ боша? Бачам, дар хона ки рафтеин, мисол, баъди туй мардак дар зиндагӣ 6 моҳи аввал гап мезана, занак гӯш мекуна. Фаҳмидӣ? Фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмидӣ, а? Ана бо 6 моҳи дига занак гап мезана, мардак гӯш мекуна. Ишам фаҳмидӣ? А 6 моҳ мардак мега, занак гӯш мекуна? Бале. А баъди 6 моҳ бо занак мега, мардак гӯш мекуна? Ҳо, ана бо баъди 6 моҳ бо занак мегаву бо мардак гӯш мекуна. А баъд давоми зиндагӣ чӣ? Давоми зиндагӣ, агар бачам, иншолло, ки соҳиби фарзандои бисёр кишидин, бо чанд соло мегзара ку, ҳавлида мебироен, ҳардатон додувой када гап мезанен, ҳамсоё гӯш мекунанд. Фаҳмидӣ? Э, не. Эҳое, занак, э занак, хоб ё хоба дӯст медорӣ, занак? Ҳамин ҷиҳат таксари намедорам, таи сарам ме ин ноинсофида таи сар хитам уда фасон таксариҳои мулоимау ина дар сарам дар тахтаи диван. Эй, бо мурде мо дар ҳама ҷой таърифа ки зани мо хелӣ, зани мо хелӣ. Ҳамин зана таъриф накунӣ. Э, салом алайкум, сози, тинҷӣ, саломатиёт хубай, ҳама тинҷай? Мешава, мешава, хуби, тинҷӣ. О, ака, дига мо хоб надорем, чо кунем? Як соат 12 шаб мешава, баъд имо чи интернет бепул мешава ку, баъд дига имо да медорем, инстаграм да медорем, ютуб да медорем, баъд дига ҳама чиз тамошо мекунем. Иҷа ҳам хеле дига, охи дига кризис, кризис, вазъият безеб беозӣ, пул нест, гул астаю, пул нест, нул астаю, нест. Туй чӣ хел шуд? Туй чӣ хел шид туй? Э, не, ҳофизо ки буданд? Ё зур мехона ӯ, ам Михаил Ламаносӣ, уф уф накун мегам, ӯ зур мехона. Ӯ бо кӣ буданд? Ам 3 сол гузаронди? Э, хай, акн натонистем, мо натонистем омада. Бахшиш, бовар ки, бахшиш, Азамҷон, бахшиш, бовар ки, мо қарздор. Хай, баъд туи фарзандота мебуд, туи хита ки падарка меоварда будем қати янга. Чӣ хеле ба шав хубе, рӯз меган ку, шавот хубе, рӯзо ҳардуш ягай девона. Янга чӣ хеле, янга, янга созе охи? Аба сиёсат ҳам, сиёсатое ки мекардем, ҳам сиёсатое. Э, баъду духтар нафаҳмид, духтари дӯстш медошти, нафаҳмид, наомада, наомад. Ӯ қасам хӯрда буд ки мерам рӯзу тию тарӣ мекунам, мерам дар саҳнаи майдони тӯй хелӣ мекунам, хелӣ мекунам, э мерам дар тахт, мерам дар бари арӯс хума мекушам, чико мекунам, э тасиё кунам. Гу па дӯст дорям, шайтонам па созай, тинҷай, кай ки биём. Э, зура, э зани ма зура, э о бечора меяд, нигоҳ мекунам ки бечора дам тай телевизор иштагӣ шавод, нигоҳ мекунам, омади, ай съёмка омади, мегум, хай омадем, чико кунем, хай барои зиндагӣ мерем, съёмка мерем, хай сиси чико кунем дига. Ба дараҷаи оли зурае, ҳамқа дӯстш медорам ки. Маҳтова, эй зани ма, маҳтова, маҳтова, нам рӯшани маҳтова дагӣ. Аҳо. Дигар чироғ пуроғ, лампочка дар кор нест. Хона медурам ку, медонам, мегӯм, дар хона ягон нури офтобае. Ҳами ҷогада медурам ку, ҷогада медурам. Э, Азамҷон, ин ҳами ҷогада медурам ку, дар бари зам ҷогада медурам ку, инам хеле айдаруни ҷога куни, хеле нур мебора, нур. Я намуд нур мета, я намуд рӯшноӣ мета, ки ба дараҷаи олӣ. Ва. Э, Азамҷон, хай, хушбахт бошӣ, хирсанд бошӣ. Як борга бароят бахт мехоҳам. Ҳамун янга ошаки ҷонаки чава, як умр. О, ҳамеша ҳами хеле любовь дошта бошед ҳардуто. Ранги маву янга. Майли, шаби хуше, Азамҷон, зинда бошӣ. Хоб. Ку ҳами Азамҷон. Баланд баланд баъд гап бистам, дар ҷогаем, бовар кар. Аки янга тай хуб нахезону бохи, бечора шалпарай. Хай, боз сар бо чақчақ мекунем, майли? Майли, хуб, гап нест. Майли. Эй, Азами, Азама. Зандук шидӣ. Ҳамин бечорам, ҳам Россия рафтара я чиши, бовар кар. Кам зан маяма хабар бигирам. Занак? Э, занак. Ай! Э, рутабат кунам, нури хонадоне.